26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нергоҳи барқии обии Роғун нахуст бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар сарбанди ин иншооти гидроэнергетикӣ шинос шуданд. Сарбанди нергоҳи барқии обии Роғун баландтарин сарбанди хокию сангӣ дар ҷаҳон буда, сатҳи болоии он дар баландии 1300 метр ва сатҳи поёнии он бошад дар баландии 965 метр аз сатҳи баҳр воқеъ аст. Сарбанди нергоҳ аз якчанд қисм ба монанди призмаи такядевори болоӣ, призмаи такядевори поёнӣ, борсанги призмаҳо, филтрҳои минтақаи гузариш ва ядрои сарбанд иборат аст. Ядрои сарбанд қисми асосии сарбанди хокию сангӣ маҳсуб ёфта, аз маводи гилхоки сангрезадори қобилияти обгузаронияш хеле паст дар маркази сарбанд барои нагузаронидани об сохта мешавад. дар минтақаи сарбанди нергоҳи барқи обии Роғун кор ба таври шабонарӯзӣ дар ду баст ба роҳ монда шуда, ҳамарӯза зиёда аз 160 техникаю механизми пуриқтидор сафарбар карда мешаванд. Дар ин қитъаи сохтмонӣ дар баробари муҳандисону бинокорон, геодезистон ва кӯҳнавардон низ шабонарӯзӣ фаъолият карда барои бехатар гардонидани қитъаҳои сохтмонӣ бо симбандии ёнаҳои кӯҳ машғуланд. мақсади асосии мо бехатар гардондани ҳамин минтақаҳои корӣ мебошад, ки пеш аз оғози корро сар кардан кормандон мо бояд асос ҳамин кӯҳро бехатар гардонем. барои ободии ватан, пешрафти ватан, барои ояндаи миллати тоҷик, барои ояндаи насли халқи тоҷики худ мо ҳамин нерӯгоҳро бояд бисозем. зимни сафари кории қаблияшон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нерӯгоҳи барқии обии Роғун дастур дода буданд, ки ба ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар ядро бо истифода аз техникаву технологияҳои замонавӣ суръат бахшида шуда, масъулон дар моҳи августи соли 2025 ба сатҳи 1110 метр баланд бардоштани сарбандро таъмин намоянд. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки дар ин муддат хобонидани шағал дар призмаҳои такядевори болоӣ ва поёнии сарбанд ва мувофиқи технология қабат ба қабат хобонидани маводи гилхоку филтрҳо дар ядрои сарбанд то сатҳи 1105 метр аз сатҳи баҳр иҷро гардидааст. яъне дар муддати як сол сарбанд 70 метр баланд бардошта шуд. айни замон дар сарбанди нерӯгоҳи барқии обии Роғун корҳои хобонидани масъулаи инертӣ дар минтақаҳои кори 1, 2, 3 ва 4 ядрои сарбанд, ки аз масъулаи гилхок ва филтрҳо иборат мебошад, дар тарози 1104 метр аз сатҳи бар қарор дорад. ҳар як қабати он аз озмоишгоҳи лабораторӣ гузаронида мешавад ва баъдан ба қабати дигар иҷозат дода мешавад, ки корҳои минбаъдаи сохтмонӣ дар ядрои сарбанд идома ёбад. иттилоъ дода шуд, ки дар минтақаи сарбанди нерӯгоҳ давоми соли 2025 дар ҳаҷми 12.7 миллион метри мукааб ва дар маҷмӯъ 33.7 миллион метри мукааб ҷинсҳои кӯҳӣ, шағал, гилхоки сангрезадор ва филтрҳои минтақаи гузариш хобонида шудааст, ки он 42.6% ҳаҷми лоиҳавиро ташкил медиҳад. зиёда 8 сол мешавад, ки ронанда ҳастам. ман дар ин мошинаи шивазанӣ кору фаъолият дорам. ҳар саҳар омада дар ин нергоҳи барқии оби Роғун дар ядрои сарбанд бо ин мошинаи шибазанӣ хокро мустаҳкам карда барои нагузаштани об мо ҳаракат мекунем. ифтихор мекунам, ки дар сафи мардони ба нангу ба номуси ватан кору фаъолият дорам. Роғун ин ободии ватани мост. Роғун ин нангу номуси мост. Роғун пешравии зиндагии мо тоҷикон аст. кормандони муҳандисию техникии нерӯгоҳ дар ин майдони нангу номуси миллӣ шуҷоату матонат, иродаи қавӣ, заҳмати шабонарӯзӣ ва ҳисси баланди ватандӯстӣ нишон дода, рӯзи таърихии ба итмом расидани сохтмони ин иншооти асрро наздик менамоянд. шумо кори қаҳрамонӣ кардед, сен таърихда мемонад. ифтихор мекунед. набера абероато набера ман сохта. аз ҳама муҳимаш ки техникаи нав доред. техникаро мумкин наз нигоҳ кунед. айсоби ҳамин нон мекунем. агар кор кард маошам дигарам мешавад.
бо сифат кор кунем. Барое ки фреб кардем, худамона фреб мекунем. Фарзандои худмона фреб мекунем. Мо иро барои худамон мекунем. барои ягон каси дигар намекунем. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки ба хотири мустаҳкаму устувор намудани сарбанди ин иншооти бузургтарини гидроэнергетикӣ сифати корҳои сохтмонӣ дар мадди аввал гузошта шуда корҳо бо истифода аз технологияҳои муосир ва мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ анҷом дода шаванд. чунки нергоҳи барқии обии Роғун аз лиҳози экологӣ тоза эътироф гардида, ин иншооти стратегӣ аз ҷиҳати экологӣ, техникӣ ва бехатарӣ яке аз беҳтарин нергоҳҳои барқии обӣ дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. вақт ҳамчун довари ҳақиқӣ собит менамояд ки иқдоми қатъӣ, устуворона ва азму иродаи ватандӯстонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҳарчи зудтар бунёд намудани нергоҳи барқи обии Роғун барои зиндагии шоистаи мардуми Тоҷикистон чӣ нақшу қимате доштааст. зеро танҳо дар натиҷаи бунёди нергоҳи барқии обии Роғун соҳаҳои иқтисоди миллӣ рушди бесобиқа менамоянд ва сатҳу сифати зиндагии мардуми Тоҷикистон ба куллӣ дигаргун мегардад. зимни боздид аз нергоҳи барқии обии Роғун сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳамчунин сарвазири кишвар муҳтарам Қоҳир Расулзода ва роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ҳамроҳӣ намуданд.